салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мехонад. Рафтем. ин тобистон моро гузаришҳову рафтанҳои аҷибе интизор аст. аммо агар мисли қабл фиребамон накунанд, ҳоло вақте трансфер мегӯем, дарҳол пеши назарамон футболбози тозамашҳури норвегӣ Эрлинг Ҳоланд пайдо мешавад. чун дигар мардум ба рафтани Месси ва баргашти Неймар ба Барселонаву омадани Мбаппе ба Реалро умуман бовар надоранд. акнун ки Ҳоланд падар ва агенти худро ба сайёҳати грандҳои аврупоӣ равон сохтааст, пас ин моро мутмаин месозад ки Ҳоланд аз будаш дар Боруссия қаноатманд нест ва мехоҳад дар майдонҳои бузургтар бошад. аввалин дастае ки ҷониби норвегӣ чанд рӯз пеш меҳмон шуданд, ин Барселона буд, вале баъдан онҳо ба Мадрид ҳам рафтанд ва дар мавриди гузариши Ҳоланд аз Боруссия ба Реал муросо карданд. чӣ хеле ки Ҳоланд зиёд мехоҳад дар дастаи Реал бошад, чун аллакай шартҳои худро пеши раҳбарияти бошгоҳи шоҳона гузоштааст. шартҳое ки албатта ба раҳбарият на он қадар писанд аст. Ҳоланд гуфтааст ки ман ба шарте дар дастаи Реал бозӣ мекунам ки онҳо Мартин Эдегорро дар даста ҳифз намоянд. шумо аллакай медонед ки Мартин муносибаташро бозидан ба қавле канда аст, чун вақте Мартин ба сифати иҷора ба Арсенал рафт, Зидан хеле асабӣ шуд ва аз минбари баланд гуфт ки Мартин Эдегор ба ҷои он ки дар ҳаят барои мавқеаш мубориза барад, қаҳр карду рафт. ин маънои онро дорад ки Мартин аллакай ба рӯйхати бозигарони нафриншудаи Зидан ворид гаштааст ва худо медонад ин хоҳиши Ҳоланд амалӣ шавад. Мартин Эдегор ва Эрлинг Ҳоланд дар баробари ҳамдаста будан дар мунтахаб ҳамчунин дӯстони беҳтаринам ҳастанд. аз ин хотир ӯ мехоҳад дӯсти беҳтаринаш ба қавле дар бараш бошад. дидед боз шумо мегӯяд дар Аврупо шиносбозиву ҷурабозӣ нест. фоҷиаи дигар дар майдонҳои сабзи кишвари паҳновари Русия, аниқтараш дар бархӯрдҳои Олимп ПФЛ ё дивизиони дуюми чемпионати Россия оид ба футбол миёни ҷавонон. Никита Сидорови 18-сола аз дастаи Знамя Труда баъди чанд дақиқаи ба майдон баромаданаш ногаҳон ба замин афтод ва ҷони худро аз даст дод. ин ҳангоме сар зад ки дастаи Знамя Труда берун аз чемпионат бозии дӯстона бо як дастаи яке аз ноҳияҳои тобеи Москваро ба роҳ монд ва Никита Сидоров баъди ҳамагӣ чанд лаҳзаи ба майдон баромаданаш ба замин афтод ва довар бозиро манъ карду ёрии аввал ба кӯмак шитобид. баъди чанд дақиқаи кӯмаки ёрии аввал Никита ба худ наомад ва кор то ҷое расид ки ӯро ба беморхона баранд. аммо билохир Никитаи 18-сола ҷони худро аз даст дод. табибон изҳорот доданд ки сабаби марги Никита ин ба аневризм, як нав бемории дил дучор гардидани ӯ мебошад. сомонаи расмии бошгоҳи Знамя Труда ба пайвандони Никита Сидорови ҷавонмарг изҳори тасаллият карданд ва гуфтанд ки ӯ яке аз беҳтарин футболбозони дастаи мо буд. чанд рӯз пеш мо дар мавриди писари Костя Дзю, Тим Дзю ҳарф зада будем ва гуфтем ки ӯ аллакай 18 касро дар ринги бокс мағлуб карду бидуни бокс садо баланд кардааст ки барои камарбанди чемпионии WBO бо дилхоҳ ҳариф омода аст ки мубориза барад. инро албатта баъзеҳо рӯи хотири падараш ва баъзеҳои дигар ба хотири ҳунарнамоии худи ӯ қабул доранд, вале ин барои онҳое ки дар ин кор натиҷаҳои бештар доранду ба қавле як 10 курта аз тим пеш дарондаанд писанд нест. ин аст ки Брайан Аматруда, менеҷери боксчии машҳур Майкл Зерафа пешниҳод кардааст ки як рақобат миёни Тим ва Зерафа доир карда шавад. ин ба он хотир будааст ки сару садаҳо атрофи Тим хеле баланд шуд ва менеҷери мазкур Тимро арзандаи номзад ба камарбанди WBO намедонад ва мехоҳад дар ринг ӯро бо ҳарифони ҷиддӣ мавриди озмоиш қарор диҳад. маблағи рақобати Тим ва Зерафа 1 миллион аст. аммо ҳоло чизе дар ин маврид ҷониби Тим нагуфтаанд. чанд рӯз пеш Тим Дзю болои Денис Хоган ғолиб баромад ва номзад ба камарбанди WBO-ро ба даст овард. ҳоло чӣ гунае гуфтем аз ҷониби Майкл Зерафа бо маблағи $1 миллион пешниҳод гирифтааст. ҳоло мухлисонаш интизори онанд ки Тим дар майдонҳои асоситарини бокс чӣ гуна ҳунарнамоӣ мекунад. як таърихеро аз нозу бозорҳои Роналду қисса мекунем. ин рӯз як бозигари Аталанта дар мавриди амалӣ нашудани орзуҳояш ва ҳавобаландии Роналду шикоят кард. ман инро бароятон мегӯям ва шумо худро дар ҷои ин бача тасаввур намоед. ҳимоятгари 26-солаи дастаи Аталанта Робин Госенс дирӯз дар саҳифаи иҷтимоияш навишт ки баъди бозӣ бо дастаи Ювентус ман кӯшиш кардам ки орзуи худро ки бо Роналду иваз кардани пираҳан буд ниҳоятан амалӣ намоям. вақте садои уштаки довар баланд шуд, ман назди Роналду рафтам ва аз ӯ хоҳиш кардам ки пироҳани худро ба ман диҳад.
اما او راضی نشد. من پرسیدم که رونالدو ممکن است با من فوتبال کارت رو بدهی؟ او حتی با من نگاه نکرده با قول با نیم دهان نگفت و رفت. من خود را شرمگین حس کردم. من رفتم ولی خود را خیلی خرد حس کردم. گمانم شما نیز دوچار شده اید وقتی چنین حالت‌ها رخ داده باشد با اطراف نگاه میکنید که این را کسی ندیده باشد. این با من دوچار شد و کوشش کردم که این صحنه را کسی ندیده باشد. ولی من حس کردم که اونجا این رو چندین نفر دیدند ولی آنها روی خود را سوی دیگر کردند تا من خود را بد حس نکنم، گفته است روبین گوسنس. البته این اولین بار نیست که آدمان پیش روی رونالدو با چنین حالت‌ها دچار می‌گردند ولی هرچی پاداش دارد میگویند. حالا رونالدو با یوونتوس مقتدرش یک زینه پایان از آتالانتا می‌ایستد. آنخل دی ماریا فوتبالباز دسته PSG و منتخب آرژانتین دیروز در مورد در یک باشگاه فعالیت کردنش با مسی حرف زد و گفت که آرزو دارد تا با او در یک دسته باشد. این البته پیش روی سر و صداها اطراف گزارش مسی با PSG است که با قول تابستان سر این موضوع جامعه فوتبالی برمیگردند. دی ماریا گفته است که در طول فعالیتم در میدان همین قدر رو حس کردم که لیو واقعا از سیاره دیگر است. زیاد میخواهم که آینده نزدیک با او در یک دسته بازی نمایم. حالی حاضر او بازیگر دسته بارسلونا است و آینده رو میبینیم که چی میشود. من با او همه وقت در رابطه هستم و دائم با او میگم که از همه اساس این خوشبختی و تنسیتی اهل و عائله است. در موضوع فوتبال با او صحبت کردن مشکلی میکشم، گفته است آنخل دی ماریا. همین خیلی است. با مسی فوتبال رو یاد دادن دی ماریا این شبه گنجشک به مادرش جیگ جیگ نشان دادن است. با همین تمام، تا دیدار، خیر.